салом алейкум бародаро, хуш омадед дар канали мо. Салом алейкум бародаро, марҳамат бародаро, мости беҳтарини Туркия, ҷои хубуш. Ҳаминҷа ҷои баландӣ тайёр карда будем барои тамошо ҷо кардан. Ҳама ҷоро инҷа хушрӯ карда мебинем бародаро. бо дар берун инҷа парки калон дар инҷа меро ранги адид кардан меброи баъд баландӣ дар мер тамошо мекунем. бародаро сёмка мекунем ки чӣ хеб омадаям. масалан ҳамеро бо пешкаш шумо мекунем. Мемонем ки ҷа стол мондагаи масалан барои иштан пикник ҳама масалан хойдаве бародаро беҳтарин ҷо. бо дальше мерем бу тарафа нишон медем бародаро. қай анҷа моста ими моста рафтанда. сабти навурдем, барои як камтар сёмка кардем, видеоролик сёмка кардем. иншоалло ки видеоролик ам пешкаш шумо мекунем. аллоҳ нигаҳбонтон боша. дар амони аллоҳ шумо. фақат ай қафои ам подписчиго барои бародаро ҳама ҳаракатҳои мо барои шумо барои шумо не ки фақат поддержка кунед. падеш кирем софт гуфти